ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам манзури шумо гардонам амхе халатои аҷоиби хушрӯви туркӣ ва бори гуванҷура. Анами чӣ намуде ки ҳозир чӣ фасоне ки ҳаст мебинед, ҳамин нусхаҳо ҳам туркиш ҳастай, ҳам бори гуванҷу. Гуванҷуш 450 сомонай, бори туркиш бошад 850-900 сомон халато. Ина болора бинед, иноям амхе. Агар ки ҳами чиза туркиша гири 450, агар ки туркиша гири 850, бори гуванҷуша гири 450. И тарафта кирто 500 сомонӣ. Бисёр киртои хушрӯвай имрӯз омад, яъни борои нав. ҳозир бо датанаи вай нишон метам, датанаи духтарак нишон метам. чихе бо танада хушрӯ меистая аз и кирто. Анаи халатои қисми боло, халату почоошон кати. Иноям ам хеле 450 сомонӣ. Агар туркиёша гӯяд 850 сомон. И тарафта ҳамаям киртои фасони хушрӯ 450-500 сомон. Уне ки инояй 500 сомонӣ бори нав. Ина марҳамат то размери 54 ҳастай аз и фасон. Инчунин безрукавкаям турецкияй фурӯшияй. Бинед чихе безрукавкаи хушрӯ 850 сомонай. 800 сомон ба фикр мо 800 сомонай. Турецкиш. Аз ино, аз и безрукавка, агар ёд дошта бошед, ма 200 сомонаву 180 сомонашам нишон додагием. Бори турки неву, бори Узбекистон ва бори Бишкека. И боша бори турецкишай. 800 сомонаш. Хулоса марҳамат, кирта болош вилюрай, поёнуш бошад. Амхе материали чӣ меган? Материали тури ғавз. Хулоса тагиш патклар дора. Пеш ҳамаш нигинои сваровски доран, аз тарафи қафо боша бе нигин. И тарафта бошад киртои хушрӯи бешмерка. Марҳамат, кирто беҳад фасонаи инора ма чанд маротиба нишон додаги будам. Ино нархошон 450 сомонӣ. Аҷоиб размерои хушрӯ дора. Агар дар кор бошад нависед. Ана болодам ҳастай, ҳар хела кирто 400 сомон, 450 сомон. Амхе тозош ам хели нарх доран. Ламиражои фасон то размерои 54 борои гуванҷу. Чӣ хеле ки медонед, бори гуванҷу мисли бори ваяй туркияй. Сифаташ хубай. Мисол, ана баъд ламиражо ҳастай арзон бори Узбекистон. Марҳамат, Узбекистонам чанд намуд бор дора. Бори мисол сифати хубуш қиматтаракай, сифати камакак пастаракаш бо арзонай. Ина марҳамати халатора бори дига хушрӯтарак нишон метамтона. Бинед дар ҳози хушрӯи сангчош ҳамашон тозаян. Чӣ бори гуванҷуш, чӣ бори туркиш, ҳамаш сангаш тоза якум сортай. Ихе фарқ намекунӣ кадомаш мисол гуванҷуа ё ки туркӣ. Фақат аз рӯи аму этикеткошон фарқ мекунӣ, тамом. Анами халатое ки ҳозир бори нав омадаги қафоша бинед, чихе бо қафошам мамхе пурра сангча дора. Аз и ду рангай сиёҳаю анамхе бардовӣ. То размери 52-54 ҳастай. И халато. Ина марҳамат. Киртоям аҷоиб фасонай, кирто қафошон бо рисункашон хушрӯвай. Чанд видеои пештарак да нишон додаги будем. Баъд имрӯз ҳозир қафоша видео накардам. Ҷои кокеткаш бо амхе гулкорӣ кардагиай. То размери 58 меша киртои поён. Болобудагиёш бошад қане. И видеоро дӯстони азиз ман аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, 1 ряди магазинои калоне ки ҳастай, ламираж навистагиай болои магазинда. Шумо биёед, миёвед, бисёр ҳам киртои хушрӯ дора, метавонед пайдо кунед, харидорӣ намоед ва боқӣ ҳар он чизе ки мехоҳед ҳаст. Мисол либос ва дигару дигар.